кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ барои хунукназарӣ дар наҷоти сокини ноҳияи Ванҷ аз зери тарма раҳбарияти бахши вилоятӣ ва ноҳиявии ин кумитаро ба ҷавобгарии интизомӣ кашидааст. Рустам Назарзода, раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода, бо эълони ин хабар гуфт, наҷотдиҳандагони бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияи Ванҷ сари вақт ва ба таври зарурӣ дар наҷоти нафари зери тарма монда кӯмак накардаанд. Коргарои мо рости гап хунукназариам кардан, вазифаи худашонро пурра иҷро накардан. Ман дар назар дорам ин ноҳияи Ванҷ нисбати ҳамин ҳолат радио озодӣ буда онҷо мо санҷиши хизматӣ гузарондем. Сардори сарриёсати мудофиаи гражданӣ полковник Файзлозода гузаронда буданд. раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт, ин ҳодиса аз шумори ҳодисаҳои тармарезӣ дар оғози соли нави 2019 буд, ки дар пай қурбонӣ дошт. ба қавли ӯ, чунин тармарезиҳое, ки дар пай қурбонӣ дошт, дар аксари минтақаҳои кӯҳистони кишвар дар соли нав сабт шудааст. дар моҳи январи соли 2019 дар ҷумҳурӣ 125 ҳолати фаромадани тарма ба қайд гирифта шудааст. аз ин 95 ҳолат дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва дар ноҳияи тобии ҷумҳурӣ, минтақаи Рашт ва ноҳияи Панҷакенти вилояти Суғд мебошад. дар натиҷаи фаромадани тарма 8 нафар шаҳрванди ҷумҳурӣ ба ҳалокат расиданд. мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯянд, аз 8 нафари зери тармамонда ҷасади 1 нафар дар ноҳияи Панҷакент ҳанӯз пайдо нашудааст. ҷустуҷӯи нафари зери тармамонда бо ширкати наҷотбахшони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва сокинони маҳаллӣ бо истифода аз техникаву фановарӣ ҳанӯз ҳам идома дорад. шаҳрванд Орзуев ҷасада санаи 14 пайдо шуд ва шаҳрванди ҳамин ҷиҳат Тиллоев, ки инҳо дар якҷоягӣ барои ҳезмчинӣ рафтагӣ буданд, то имрӯз корҳои кофтуковӣ идома дорад. дар онҷо дастаи зудамади наҷотдиҳӣ, ки дар водии Зарафшон таъсис дода шудагӣ буд, имсол кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, дар маҷмӯъ дар соли гузаштаи 2018 дар кишвар 167 ҳолати фавқулодаи табиӣ сабт шудааст, ки 12 нафар дар ин ҳаводис ба ҳалокат расидаанд. бар асари ин ҳодисаҳо 50 манзили истиқоматӣ қисман ва ё пурра хароб гардидааст. зиёни ҳодисаҳои фавқулодаи табиӣ дар соли гузашта ҳудуди 35 миллион сомонӣ бароварда шуд. Барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.